سلام مردم توجیه مهاجر و مردم آزادی خواه همه قشر جامعه. امروز میخواستم درباره به نام مخالفای فرشیوی به نام تاجیکا درباره مخالفای لولی، مخالفای قوم خوتالان، مخالفای کلان امام علی رحمان، مخالفای امام علی رحمان لولی درباره اینا صحبت کنم. مردم تاجیک این به نام مخالفا و نام تاجیکا کارش و خدمت به امام علی رحمان با اویلای امام علی رحمان خدمت менан ё ба хориҷиё ё хоҷа доранд мардуми тоҷик. ино камаш 4-5 давлат дар хизмат менанд мардуми тоҷик. кадом давлате қудрат дора, кадом давлате сум дора, ё ҳамо дар хизмат менанд, ё хоҷа доранд ҳамаш, як хоҷа ду хоҷа не, ё 10 хоҷа доранд. бисёр одамо дар ё хизмат менанд мардуми тоҷик, ё пул мегиранд, кадме сум дора, кадме қудрат дора, ё ҳамо дар хизмат менанд, ё на тоҷиканд, на мухолифанд, ё лулиянд, лулиёи имом али раҳмон, ро худи имом али раҳмон таъин кардаги лично. дарбораи пулпурсиву дарбораи паспортпурсӣ ҳамё мехостам суҳбат кунам. сабаби пулпурсӣ ҳамё мардуми тоҷик ба тариқи сумпурсӣ ё мехоҳанд ки ҳамин мардои ба дили гурда, мардое ки инқилоба мехоҳанд, мардои ба нангу номуси боқимондара ба тариқи пулпурсӣ, ба тариқи хайрпурсӣ мехоҳанд ки ҳамин одамое ки тағйирот мехоҳед шумо, одамое ки мехоҳед шумо ки ҳукумати имом али раҳмон иваз шава, одамое ки мехоҳед ки дар тоҷикистон дигаргунӣ шава, иваз шава ҳамин ҳукумат, ҳамин хел одамора муайян менанд ба тариқи сумгзаронӣ, ба тариқи сумпурсӣ. мардуми тоҷик мардуми ба нангу номус, мардуми ба дил гурда, мардуми озодихоҳ. шумо сум мегзаронед вақти ба ҳамиё, шумо мақсади нопоки ё хабар надоред. мардуми тоҷик шумо сум мегзаронед ба дасту пои худет. мардуми озодихоҳ, вақте ки ту мехоҳӣ ҳукумати имом али раҳмон ай байн бирава, ту мехоҳӣ ки дигаргунӣ шавад дар тоҷикистон, ту мехоҳӣ инқилоб шавад, ту ба ё бовар карда сум мегзаронӣ, ё кӯмак мегӯянд барои мубориза, ту ба ё сум мегзаронӣ ва якумаш ки ё ҳамаш як ҷо диҳанд, ё ҳамон одамое ҳастанд ки ҳамон 92 сол ҷанг карда ҳукумата ба даст гирифта, ҳукумата тақсим карда омадагиянд, ё ҳамаш як ҷо диҳанд мардуми тоҷик, ё ҳеҷ вақт намехоҳанд ки ин ҳукумат ай даст бирава, вазифа ай даст бирава, ё ҳамон одамои ҳамон бачаҳои ҳамон хештаборои ҳамон одамое ҳастанд ки ҷанг карда омаданд, ҳамон 92 сол вазифаро тақсим карда омадагиянд, ҳамон одамоанд, ё ҳеҷ вақт намехоҳанд ки вазифа ай даст битиянд, вазифара ҳеҷ вақт намехоҳанд ки ҳукумати имом али ай даст бирава, ё бо бачаҳо хештаборои худ чуна монданӣ, тақсим карданиянд бо вазифара баъди имом али. рустама ба қудрат омарданиянд, бо вазифаро тақсим карда бо ҳамин хел 30 солига шуморо мехоҳанд ахмақ кунанд, ҳукмронӣ кунанд. мардуми тоҷик ёро бовар накунед. вақте ки шумо сум мегзаронед, шуморо муайян менанд мардуми тоҷик, шумо барои чи сум мегзаронед? шумо сум мегзаронед ки ҳамин ҳукумат ай байн барава, шумо мехоҳед ки инқилоб шавад, дигаргунӣ шавад, шумо барои ҳамин ба ё сум мегзаронед, ё ин чиза намехоҳанд тамоман. шумо сум мегзаронед, шумо худтонро ба дасти худтон, ба пои худтон, ба забони худтон проблема мехаред. вақте ки ту сум мегзаронед ба ё, данет мегзара, ному фамилият мегзара. шуморо муайян менанд мардуми тоҷик, мардуми озодихоҳ, мардуми ба дили гурда, мардои боқимонда, шуморо муайян менанд, ному фамилиятро мегиранд, данетро мегиранд, фарқ надорад шумо дар кадом давлат қарор доред, ё дар Россия,
ё дар Европа ё дар Тоҷикистон дар куҷое ки набошен шуморо муайян менан мардуми озодихоҳ ва меспорандтон худ дар Европаен ё ки дар Русия бошен шуморо муайян менан мардуми озодихоҳ нома фамилиятро мегиран, установид менан, ба контрол мегиран, меспорандтон ба ФСБ, ба КГБ, ба амнияти ба пулиси ҳукумати Русия. Баъд аз ӯ ё қатлту кунанд ё зиндонту кунанд. ҷа се варианта ё зиндонту менан ё қатлту менан ё конкретна штрафту менан ё ки гумошта мешен бо хизмат менан ба клан ё ки Украина мерен. Варианти хубаш барои ё шумо Украина мерен, Украина равонту мекунанд, дар ҳамон ҷа ки рафтен қатлту менан мардуми тоҷик айбанд мере, гума гур меше, нес меше. барои ҳамин на сум бигзаронен да ё на хайр кунен, на дани туа битиен, нахтуа муайян кунен ё ба хубии шуморо нестан. Ино намехоҳанд ки Тоҷикистон дигаргунӣ шава, намехоҳанд ки Тоҷикистон обод шава. Ино тӯли 30 сол мешава ҳамроҳи Эмомалӣ Раҳмон, ҳамроҳи клани Эмомалӣ Раҳмон ресурсҳои Тоҷикистона, тиллои Тоҷикистона ғорат доранд ё миллиардер миллионер шидагиянд ё ба суми ба капеки шумо ниёз надоранд, ё мехоҳанд фақат ки ба тариқи ҳамон пригзарондаги шуморо установид кунанд, муайян кунанд, қатл кунанд, зиндон кунанд. ино мехоҳанд давлати ҳамон худталонӣ, давлати лулиро бояд бисозанд ё мехоҳанд ки мардуми тоҷик айбайн баранд, мардуми тоҷик миллати тоҷика нест кунанд, таърихи миллати тоҷика нест кунанд, миллати тоҷика айбайн баранд, миллати тоҷика бесавод карданд, ғулом кардагиянд, мардуми тоҷика дарбадар кардагиянд, дар рӯи дунё беномус кардагиянд, чумо кардагиянд. Мардуми тоҷика занои тоҷика таҷовуз доранд дар Тоҷикистон, дар рӯи дунё зани тоҷик тан мефурӯшад. Мардуми тоҷик барои ҳамин биёен ба номус намонен дига истифодатон баранд, ғуломту кунанд, намонен дига ресурсҳотонро бидизданд, шуморо ғулом кунанд, шуморо фиреб кунанд. барои ҳамин нагзаронен сумхтон, установид накунен, худтон муайян накунен, хайрам накунен, хайри шумо ба ҷои дар кориам намерава, хайри шумо рост ба ҷебаки Эмомалиро мерава, худтона проблема мехарем бо калара кор фармен, ҳушёр шен, анализ кунен, айназар бигзаронен корбори инора. блогерошам ҳамин мақсада доранд, ҳамин хел шуморо установид менам ба тариқи пул. Дар бораи паспорт мардуми тоҷик паспорт натие, паспорт метие дар чангак мефтие мардуми тоҷик. Ту паспорта барои инқилоб метии, ту паспорта барои мети ки ту мехоҳӣ инқилоб шава, ту мехоҳӣ дигаргунӣ шава, ту мехоҳӣ ки ҳукумат иваз шава. Ту паспорта барои ҳамин хел чизо метии. И бадтарин кора, и ахмақӣ кора, и кора як бесаводию беақлию хита ба дасти худат паспорта мети, хита ба дасти худат дар проблема мемонӣ. Мардуми тоҷик хита ба дасти худат ба дили гурдат, хита ба дасти худат меспорӣ ба дасти ё ҳам хеле одама мекованд, инқилоб куна ба дили гурдара мекованд. Установид менам мардуми тоҷик паспорт нати данни нати ки гурут сӯхтагия хита проблема мехари ба дасти худат. барои ҳамин мардуми озодихоҳ, мардуми муҳоҷир расидан ба зиндагии хуб, расидан ба зиндагии беҳтарин, тиллоай и ресурсай. Зинда бошед мардуми тоҷик.